дар канали Дали Шоу подписаться кунед ва ҳамхели барномаи хуба дастрас мекунед. Салом алейкум ба ҳаматон хоҳарон, апо, акао, бародаро, хулас ҳама каса. Насиб боша ай рӯз худо хоҳад иншоаллоҳ тасмим гирифтем ки инам имрӯз савол-ҷавоб кунем нашоти блогеро, нашоти каналое ки дар YouTube шудагиян, нашоти реперо, нашоти ҳама инам ё ки бисёртар кадом репа гӯш мекунанд, бисёртар кадом канала нигоҳ мекунанд. Якта савол-ҷавоби мошини тайёр кардем барои ҳамаи шумо. Короче, дар канали Дали Шоу медроем, короче, подписаться мекунем. Насиб боша ози видеоро сар мекунем, гапа дароз намекунем. Ҳама каса медроем, нигоҳ мекунем, братано, подписаться кунем. Панои Аллоҳ бошем. Як саволои одиёдӣ дорем. Инами дар YouTube кадом каналҳоро бисёртар нигоҳ мекунем? Росига ма хеласи дига ютубам тамошо накардем. Ай вақте ки Россия омадам инҷа дига тамошо накардем. Ай реперо бародар худ бисёртар кадома бисёртар гӯш? Ралик ба 84 Масер Исмаил. Бале. Ахудо чи бародар? Ма ягонча. Ай сараёндаи эстрада чи? Садади Наҷиби. Раҳмати калон бародар. Алейкум шербачо. Яды саволои карот ки май даг дорем. Хатияд калимаи ҷавоб наметен? Дар YouTube агар дар YouTube тоҷикӣ бигем аз ҳама просмотрое ки бисёр мегирава видеои бисёр мепартоя и аму командаи кияй Мугамбо шуд. Аму ята Негмат Кинкиевай айёвонай ба фикр вай айё Мугамбо ти Негмат Қурбонов Мугамбо Дусмурод. Ай реперо Барунай. Реп гӯш мекунем, со реп да завқ дорем? Бале. Бисёртар ки реп бисёртар гӯш мекунем? Репи тоҷик, репои пешинаи Аббадара бисёр гӯш мекунем. Баъзан одамое ҳастанд ки асосан мисол сухана нигоҳ мекунанд. Шумо кадомша нигоҳ мекунед? Сабки мисол ҳамун танзимгари, ҳамун суруда ё худи ҳамун маънии ҳамун суруда ё ҳамун репа? Сабабе ки маъние ки бисёр реперо 4 мисра пас фикрошон тирият мешавад дар ҳамун куплетшон. Мисол агар айрӯ сценарияи текстнависӣ бигирӣ бояд аввал ай шиносоӣ проблема баъд решения бирои чапанаи аввал проблемаро медро нависа ардалаш мекунам барои ма маънӣ гӯш намекунем. Аму аз звучанияш зур бошам. Раҳмати калон бисёриҳо мехостанд ҳамин чизои асосиро имин айдани шумо одамое ки таҷриба дорем бидонанд. Раҳмати калон. Ака шумо нашоти ҳамин чизое ки ҳозир якай доди худо гуфтанд чӣ гуфтанд? Мисол ягон чи илова кардани ҳастанд? Ма аслан доимо даем барои дастгирии хусусан ҷавонони мо ин хуб аст. Масалан дар кӯча гаштан дар роҳи фисқу фуҷур будан ин нисбатан ин хуб аст, барои ки шуғл аст. Масалан як саҳифа доштан ё ки як реп хондан намедонам ягон рассом будан ин хуб аст. Ва дар давлатҳои абарқудрат аллакай ина як шуғл кардан ва дар донишгоҳҳошон аллакай ихтисосу факултетҳо кушодагиянд. Барои ки дар Ӯзбекистон имсол соли 2021 бо дастгирии духтари президент духтари Шавқат Мирзиёев факултаи ами чӣ кушода шуд? Блогерӣ. Барои ки масалан ин блогериам аллакай як сам шид, як шуғл шид. Ва репсароӣ ма худам реп гӯш мекунам ва шояд ки бисёриҳо маҳкум кунанд бигӯянд чӣ хеле як устоди як масалан устоди калони донишгоҳ ё ки як муаллими пуртаҷриба реп мехонад ё ки реп месарояд, барои ки хатогии худи ҳамон шахсият аст. Масалан чӣ хеле шумо гуфтед ма бисёр репа вақте ма гӯш мекунам, масалан бисёр репои Масер Исмаила гӯш мекардам. Хак ози камай сур дошт репош. Шон МС-ра гӯш мекардам. Баъдан Айбаронам гӯш мекардам. Аммо дар ҳамон гуфтаҳои ваё ма бисёр мазмунои фалсафаи ҳаётиро мегирифтам. Масалан бибинед ки ваё бисёр вақт мушкилои ҳаёта гап мезадам. Чӣ гуна масалан рафторо аст дар ҷомеа, ҳамин гуна рафтор набоша. Чӣ гуна масалан бадбахтиҳо аст, ҳамин бадбахтиҳо набоша. Ба ҳамин хотир ма гӯш мекардам шуна. Шояд ки кам вақт дошта бошам ҳозирам гӯш мекунам. Ва барои ҷавонои имрӯзаам гуфтанем ки шумо доимо яктарафа набошед, яъне яккатоз набошед, яъне ҳама тарафа шумо бибинед. Репам гӯш кардем, масалан дар баробараш як ғазал гӯш кун, як ғазал бихон ва баъдан яъне ки ҳар гуна бояд бошада ва ин фикрони моро, тарзи фикрони моро хеле васеъ мегардонад. Раҳмати калон. Бисёриҳо нигоҳ мекунем имрӯз то ҳадду кӯдаке ки синфи 3 ё 4 мехонад дар дасташ телефони мобилӣ дорад. Ҳам хеле накажон. Ҳамаево яъне дастрасӣ ба ҳамин интернет доранд. Магар ҳамин реп баъзан шахсоне ҳастанд ки дар реп мисол ҳар гуна ҳақоратҳо мекунанд, ҳар гуна дашно мекунанд. Ба фикри шумо ҳамин дар тарбияи кӯдак зарар намерасонад?
ҳая ки бигем ки барои тарбияи насли наврас синфҳои 4 5 шояд ки ҳамаш дастрас надошта бошанд дар интернет, чун интернет пули маблағи алоҳидаро талаб мекунад. Аммо ӯ бар бачаҳое ки масалан ба синни соли расидагиянд, синфҳои 8 ино, ҳая ки ӯ фикр ақидаи худшонро доранд. Ман бисёрш худӣ суҳбат кардагиам, мисли шумориам суолҷавобам кардагиам. бисёри аё ҳамчу матн не, ҳамчу мусиқӣ қабул мекунанд. Бале. Раҳмати калом акаҷон, бахшиш ки вақтон нагирифтем. Раҳмати калом, суҳбати хуб акаҷон. Раҳмати калом. Хуб. Ало чака дада як кас омада са биё рафтем. Ами реперисто кадомаш бисёртар махбубайта? Рали. Рали ка бисёр гӯш мекунӣ? Ягон реп ша медонӣ? Хане некунӣ. Ягон ша намедонӣ? То қарали ка гӯш мекунӣ? Не, ака ҳамаша. Бисёртар бо кира гӯш мекунӣ? Бисёртар Landmaster ака. Кира? Landmaster. Ҳам бисёртар репоша гӯш мекунӣ? Ҳа, бисёртар. Ягон ша намедонӣ? Қарак ша хатия бугӯй. Намедонам ака. Баъд як савол дига да оянда кишидан? Да оянда духтар шидам мехоҳам. Ча бе саг мегирезӣ чӣ хеле? Не ака. Духтар мешавӣ? Ҳа. Баъд ҳамин каналҳои ки мисол дар YouTube ҳамин каналҳои тоҷикӣ бисёр кадомша нигоҳ мекунӣ? Да, ҳамин канали рептиҷиро фақат тамошо мекунам. Гап нестай. Гашкаҷон биё. О, зинда бошӣ. Репа гӯш кардан як гуфти гапҳо як кори давлатӣ, як кори исломӣ, як кори мусулмонӣ, як кори вайро бишнаи хубтар нест. Ӯ реперои худмон намефаҳмем ки чӣ мегӯяд. Як будахон як зо мефаҳмад. Агар ки бифаҳмам мумкинам хая ки ҳам беахборат боша бо хубтар. Ай ҳофизо эстрада чӣ? Мисол сурудҳо ай тоҷико кадомша бисёртар гӯш мекунӣ? Яъни кадомши бисёртар дар бораи модар мехонад. Вале имена ягон каса мисол мухлис нестен? Эстрадаи тоҷик. Субҳони Саид буд Шодравон. Ҳамун каса гӯш мекунӣ? Бисёр байдоамро гӯш намекардем. Байдо чӣ маънидор дошт? Китоби айрӯи дунё гап мезад, айрӯи мақсад ҳамин чизо. Раҳмати калом акаҷон, фикрҳои беҳтарин гуфтем. Хоб акаҷон, раҳмати калом. Кай фардун чӣ хеле? Сози ака? Сози ака ада саволҳои хурд ака ки май даг дорем. Реп гӯш мекунем, мо медонем ки репа шумо бениҳоят нағз медонем. Бача реп гӯш намекунем, ягон мухлис нестем. Ай сарандаи эстрада. Ягон каса. Каналҳои тоҷикӣ мисол ягон чӣ? Умуман нигоҳ намекунем. Салом алайкум. Салом алайкум. Бародар вақт дорӣ камтара гап занем. Яда саволи од якай. Реп гӯш мекунӣ? Кадом ами сарояндаҳои реп биши баъзур биши брат. Биши баъзур. Кадом ами реперисто бисёртар кадомша бисёртар гӯш мекунӣ? Бисёртар шонамсира. Шонамсира бисёр гӯш мекунӣ? Баъд нигоҳ ки ами дар YouTube кадом каналҳоро бисёртар нигоҳ мекунӣ? Кадом каналҳоро бисёртар хеле подписатсия кардаги ё нигоҳ мекунӣ? Он қадар нигоҳ намекунӣ? Баъд айму гуфти репои кира бисёр гӯш мекунем шонамсира? Ягон қашан медонӣ? Мисол ягон мисра қашан намедонӣ? Гап нестай. Майли раҳмати калом. Раҳмат. Ами реперисто бисёртар кадомша гӯш мекунем? Ягон гӯш намекунӣ? Чӣ бра? Чӣ ба репо маъқул нестан ё чӣ хеле ба гуфти шумо? Соз нестан? Гап нестай бачаҳо, зинда бошем. Ало чака дада як кас омада са биё рафтем. Салом алайкум бародар. Саломатиё чӣ хела ҳоло хонагиё ҳама созай? Зинда бошӣ. Яда саволи карот ки май даг дорем. Нашоти нами реперисто. Мисол ами реперисто кадомша бисёртар гӯш мекунӣ? бисёртар бародар ҳамаша гӯш мекунам. Мақсад бисёр ракет шонемсира ралика. Неки асобина респект нави геймсида. Братай, карачи, ҳамин қа гуфтанӣ дорум. Ҳамаш хубам. Ҳамаша мисол гӯш мекунӣ? худат хеле гап мезанӣ ки как ту ам репа бисёр хубтар медонӣ. Ту чи ягон мақсад хитан ам реп да заниматсия мекунӣ? Братан, я вақте ки ошиқ шидӣ мефаҳмӣ. Вақте ки мақсад мекардӣ? вақте ки ошиқ шидӣ мефаҳмӣ. Аму рекорд наста я 3-4 мисра гап кунӣ бар. Не ки братан акаи ша. Ягон қаш мисол гапо қанчи ам нест. гап неста брат. ки дар барнома мо дар бораи ҳамин ягон барнома кунем, ягон чӣ кунем? Мисол мехоҳӣ нашоти ҳам ягон хом ки як бор қатинам инавик, нам хеле я души брам я ҷода бишин қатиш сухан кунем. гап неста. Ина хеле мухлиса охе, ина хеле мухлиса ма дошта бошум бовар ки верталиёт қати мерам ёрум ша. Гап неста брат. Саволи диюм. Ана нашоти мисол YouTube да каналҳои тоҷикӣ ҳастан ку бисёртар ту кадом каналҳоро бисёртар мисол нигоҳ мекунӣ, тамошо мекунӣ? ҳамаша братан. Ятиша мисол мубарка наметонӣ? Ин ҳамин навика канал 61 навик нависандагиятон. Навика бисёр навигариёша бисёр тамошо мекунем, лайк ҳама вақт ишо бо лайк меҷиқим братан.
ама вақт лайк меҷикем ама вақт гуфти гапо бале чӣ мекунем ништияк мо да махкулаам сайти нави ку шонем се тамом гап нестай братан зинда бошӣ гап нестай агар мо тасмим бигирем ки шуморо хоб бо нави ҳамсӯҳбат кунем хоб чунам хеле эши чӣ мақсад не ин бо дига хе мешава братан кинои бад мешава ту мехоҳи ҳамин чиза хай тагдаоз мо номерои тура мегирем насиб боша ягон рӯз ҷобаҷон барое ки ман медонам ки одамое ки мисол мухлисоша ҳурмат мекунанд ҳеҷ вақт хеле чиз тамом аганле ӯ ака ҳеҷ вақт занаши отказ намекунад ягон рӯз мемонем карочи мебиёяд шӯ чахчах мекунем мешава брат